бисёр бинандагон савол мекунанд ки бародар бо чӣ намуд бизнес сару кор кунем. Албатта намудҳои бизнес хеле ва хеле зиёд ҳастанд. Пеш аз интихоб кардани ин ва ё он бизнес бояд ба баъзе саволҳо ҷавоб диҳед. Саволи якум: бояд бизнес нисбати арзишҳое ки шумо доред, хоҳ арзишҳои динӣ бошад, хоҳ арзишҳои дунявӣ бошад, бояд яъне зиддият надошта бошад. Дуввум: вақте ки шумо бизнесро интихоб мекунед, бояд дарк кунед ки ҳамин бизнес ба шумо маъқул аст ё ки маъқул нест. Севум: ҳамин бизнесе ки шумо интихоб кардед, оё мушкилии ин ва ё он мисол инсонҳоро ҳал мекунад ва ё не. Ва чорум: ҳамун бизнес ояндадор аст ё ки не. Ин чор саволе ки пеш аз интихоб кардани бизнес ҳар як шахсият бояд ба худаш диҳад. Салому алайкум бинандагони азиз, ман Фатҳиддин Насимов, ин шабакаи Умма Инвест, дунёи тиҷорат ва сармоягузорӣ. бизнесҳое ки мо дар наворҳои худ таҳлил мекунем, ино дар ҳақиқат бизнесҳои ҳақиқӣ ҳастанд ва меҳмонои имрӯзаи мо ин бародар Рустам аст ки 25 сола ҳаст, оиладор ҳаст ва соли 2022 бо ҳамроҳии оилааш ба шаҳри Москва сафар кард. Аввал Рустам дар сохтмон кор мекард, оилааш хонашин буд ва баъд аз як чанд вақт оилаашро дар кор, яъне дар кондитерский цех кор монд. Оилааш дар он ҷо ҳунари тайёр кардан, омода кардани торт, омода кардани клубника, шоколадро омӯхт. Ва вақте ки кору бори Рустам дар сохтмон хуб нашуд, ё бо ҳамдигар маслиҳат карданд ва ҳамин клубника, шоколадро дар хонаи худ, яъне дар ҳамон хонае ки иҷро мекарданд, ба роҳ монданд. Оилааш тайёр мекард, Рустам ёрдам медод ва ино мефурӯхтанд. Вақте ки ҳамин бизнес кам-кам калон шуд, ино ба хулоса омаданд ки ҳамин бизнесро хубтар омӯзанд ва ҳамчун бизнес аз паси ҳамин кор шаванд. Ин буд як мухтасар маълумот дар бораи чӣ гуна инҳо рӯ оварданд ба бизнеси клубника в шоколаде. Бародар имрӯз баъзе мушкилиҳо дорад ва бо ин саволҳо назди мо омад ва мо ба қадри имкон бизнеси ин бародарро таҳлил кардем ва камбудиҳову пешниҳодҳои худро ба бародар Рустам пешниҳод кардем ва мо мехоҳем ки ҳар чизе ки мо ба ин бародар пешниҳод кардем, инчунин пешниҳоди шумо гардонем. Хоб, намуди бизнес ин клубника в шоколаде аст. Шояд бисёриҳо хабар доранд, шояд бисёриҳо хабар надоранд, метавонед дар интернет пайдо кунед. Бизнес оилавӣ ҳаст, яъне семейный бизнес аст. Таҷрибае ки ин бародаро дар ҳамин бизнес доранд, тӯли 1.5 сол аст ки ҳамин бизнесро пеш бурда истодаанд. Намуди фурӯши ҳамин мавод, яъне фурӯш клубника в шоколаде, ин онлайн ҳаст, тариқи онлайн фурӯш мекунанд. Имрӯз инҳо ба ғайр аз ҳарди худ яктаи дигар коргар гирифтагӣ ҳастанд, як хоҳари дигарро ба кор қабул кардагӣ ҳастанд. Обороте ки яъне гардише ки имрӯз дар бизнеси ин бародар ҳаст, тақрибан дар як моҳ 500 000 савдо мекунад ва баъзе хароҷотҳое ки бизнес дорад, ҷамъоҷамъ 350 000 хароҷот дорад ки дар ин ҷо ин арендаи ҳамон помещения 18 метри квадратӣ 35 000 месупорад. Ин коргаре ки ва ё кор мефармоянд, ҳамон хоҳаре ки кор мекунанд, аз 60 то 75 000 вобаста аз ҳамон графики кореш ҳаст. Ин реклама тақрибан 18 000 ҳар моҳ барои реклама месупорад ва тақрибан 220 000 барои ҳамин хариди мавод, закуп сирия. Ин буд расходое ки тааллуқ дорад ба бизнес. Инчунин ҳастанд ва фоидае ки аз ҳамин обороте ки ин бародар дорад 30%, тақрибан 150 000 аз ҳамин 500 000 ки савдо мекунад, 150 000-аш ин фоидаи тоза мемонад, яъне 30%. Хоб, дар кадом площадкаҳо, дар кадом агрегаторҳо ино савдо мекунанд? Ин площадкаҳошон дар Яндекс Еда, дар Яндекс Маркет, дар Азон савдо мекунанд, дар Flowwave, ин як намуди сайт ҳаст ки онҷо гулҳову чизо савдо мекунанд, падарка, дар он ҷо савдо мекунанд. Инчунин дар Инстаграм савдо мекунанд ва сайти шахсии худро доранд. Хоб, хароҷотҳои шахсӣ ва оилавӣ, лични расходи и семейни расходи ҷамъоҷамъ 130 000 аст ки дар ин ҷо дохил мешавад. 47 000 ин аренда, 10 000 чанд сум ин ҳуҷҷат, яъне ино патент месупоранд ва ғайраҳо ки ҷамъоҷамъ 130 000-ро ташкил мекунад. Дополнительный доход, ин бародар баъд аз где-то тақрибан 1-2 моҳ пештар ба хотири омӯхтани конкуренти худ
дар яке аз ҳамун фабрикаҳое ки ҳозир номери як аст, ҳамунҷа ҳамчун ба ҳайси коргар кор даромад. нияти асосӣ омӯхтани конкуренти худ, ки алон дар ҳамин сайтҳо ҷои якум меистад. Ва албатта ин як даромади дигар ҳаст. Тақрибан 26,000 30,000 дар як моҳ пул кор мекунад. графики кориаш 2 ба 2 аст. хоб бародар тақрибан 150,000 қарз доранд. қарзи инҳо он қадар калон нест ва накопление, яъне захирае ки имрӯз оилавӣ кардагӣ ҳастанд, 150,000 касса захира доранд. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи кору фаъолияти ин бародар. вақте ки бисёр бародаро ба мо муроҷиат мекунанд, мо албатта саволҳои лозимиро ба бародаро метаҳем ва вобаста аз ҳамун ҷавобҳои ҳамонҳо як чӣ бояд кард, ки аз ҳамун ҳолате ки аз ҳамун мушкиле ки бародаро доранд буромад, мо пешниҳод мекунем. ва якумин мушкиле ки алон Рустам дорад, ин муомила байни ину байни ҳамун ҳамсараш аст. чунки инҳо ҳам дар бизнес кор мекунанд ва ҳам якҷоя зиндагӣ мекунанд. вақте ки шумо дар бизнес бо якдигар кор мекунед, гарчанде ки партнёрам бошад, унҷа ҳар гуна саволҳо, ҳар гуна нофаҳмиҳо мешавад. ва нисбати ин пункти аввал мо тавсия додем, ки якум дараҷа бояд муомилаашро бо оилааш хуб кунад. яъне агар инҳо муомилаашонро байни якдигар хуб кунанд, инҷа баъзе пунктҳо буданд, ки ба ё пунктҳои ислоҳшаванда ҳастанд. мо фаҳмондем ба бародар Рустам, ки чӣ гуна бояд кард, ки ҳамин байни шумо муомилаи хуб шавад, меҳру муҳаббат пайдо шавад. вақте ки меҳру муҳаббату якдигарфаҳмӣ байни инҳо пайдо шавад, иншоалло бизнесам пеш меравад. ин якум пункт. дуюм пункт ин оптимизатсия личных расходов, яъне ин ҳисобу китоби ҳамун хароҷотҳои шахсӣ. вақте ки бо бародар мо саволҷавоб кардем, мо чӣ фаҳмидем? ин бародар 47,000 квартплата дорад, яъне иҷораи хона ва тақрибан 10,000 ҳуҷҷатгузорӣ дорад ва дигар расходҳои дигар хароҷотҳое ки ҳастанд, ин ҳам хароҷотҳои питанӣ ва мо питанию ва либоса. мо фаҳмондем, ки чӣ гуна як муддати муайян мешавад ҳамин расходҳои камтар кард. ина бояд тақрибан аз рӯи ҳисоби мо 20 то 30% бояд ҳамин расходаша кам кунад. личный расходош, яъне хароҷотҳои шахсӣ 130,000. ҳамина метавонад примерно 80-90,000 ба оварда расонад як муддати муайян, то бизнес ба по рост шудан. сеюм пункт ин оптимизатсия расходов в бизнес, яъне ин ҳисобу китоби ҳамун хароҷотҳо дар бизнес. унҷа ҳам баъзе пунктҳо буданд, ки бе ҳамун пунктҳо бизнеси ҳамун бародар чӣ хеле ки рафта истодаст меравад, вале дар ҳолати ҳамин таҳлил кардану кам кардани ҳамин расход, яъне фоидаи ҳамин бародар зиёд мешавад. шумо бояд фаромӯш накунед, ки пулкоркунӣ, яъне доход, даромад ду намуд мешавад. якум намуд ин ҳамун коре ки мекунед ба шумо пул мебиёрад. дуввум намуд ин ҳамун хароҷотҳое ки доред, як оптимизатсия, яъне як дуруст мекунед, ки ҳамун фоидае ки аз ҳамун расходҳо мемонад, инам як даромад ҳисоб мешавад. хоб чорум пункте ки мо ина чиз кардем, найм дополнительный сотрудника. ин чӣ маъно дорад? ҳозир бародар якта коргар дорад, вай хоҳар беморшавӣ дорад, яъне ҳам кору бори шахсӣ дорад. агар ҳамин хоҳар як рӯз кор набурояд, кори Рустам мемурад. барои чӣ? барои ин ки савдои Рустам онлайн продажа. ту вақте ки реклама мекунӣ, вақте ки продукцията мемонӣ, ту бояд ҳамавақт ҳамун графике ки кор мекунӣ бояд омода бошӣ. ин хоҳар ки агар бемор ки шуд, ин бародар кораш мемурад. барои мо тавсия додем, ки як дигар коргар гир, байни ду коргарат ҳамун реҷаи кори 2 ба 2, 3 ба 3, 5 ба 2 кун, ки агар дар ҳолати якташ бемор шудан кор набаромадан, ту дуюмаша занг бизанӣ, хоҳиш кунӣ, ки авай ба ҷои инаш кор бурад, яъне страховка. хоб панҷум коре ки мо чиз кардем, ин настройка и плюс упаковка соцсетей. ҳозир бародар в основном дар ҳамун площадкаҳои Яндекс.Маркету дигар савдо мекунад, вале потенсиал ҳаст, ки дар ҳамун ҷое ки худаш аст, агар инстаграму телеграму ҳамин чизо агар ба роҳ монад, вконтакте чизо метавонад аз он ҷо дополнительный продажа, яъне савдои ин боз зиёдтар савдоша зиёд гардонад. шашум коре ки мо кардем,
тавсия додем, ин реклама в райони соцсетӣ. Яъне бародаро, ҳар районе ки шумо зиндагӣ мекунед, ҳар як район ҳамун социални сети худи ҳамун района дорад. Ман автосервис дорам дар ҳамун районе ки мо зиндагӣ мекунем. Унҷа ба инстаграми худаш ҳаст, тақрибан 10,000 подписчик дорад. ВКонтакте худаш ҳаст, 25,000 подписчик дорад. Ино 100% целевая аудитория, яъне ҳамун клиентҳое ки шумо ба мебиёянд. Ва реклама дар соцсетҳо қимат нест бародаро. Барои як пост кардан 300, 400, 500 рубл мегиранд. Шумо як маротиба реклама мекунед, ҳамун одамо рекламаи шуморо мебинанд, медароянд соцсети шумо ва ваё мубаддал мегарданд ба постоянни клиент, яъне клиентҳои доимаи шумо мешаванд. номери шуморо сохранӣ мекунанд, инстаграми шумо ки вконтакти шумо подписатсия мекунанд. И оянда агар повторно агар заказ карданӣ бошанд, дигар ва ё ҳамун подписчики шумо шудагӣ аз ҳамун соцсети шумо заказ мекунанд. Яъне шумо як маротиба расход мекунед, леки клиентҳои доима ҷамъ мекунед. Хуб, ҳафтум пункте ки мо гуфтем, ин глубокий анализ конкурентов. Чӣ хеле ки мо қайд кардем, бародар алон дар корхона, дар ҳамун цехи тортбарории конкурент кор карда истодааст ва ҳаминро омӯхта истодааст. Вале мо баъзе маслиҳатҳо, баъзе тавсия додем ки чӣ чизҳо бояд аҳамият диҳад. Аз куҷо продукт мегиранд, поставщикаш ки, отчетность чӣ хел мекунад, сотрудникое чӣ хел нанимат мекунад ва ғайра чизҳое ки оянда барои ҳамин бародар беҳад сахт лозим мешавад. ҳаштум пункт, ин менеҷер по маркетплейсам. Бародар мушкили асосие ки дорад дар ҳамин ҷа. Яъне бародар аз рӯи гуфти ҳамин бародар дар як рӯз аз 5 то 15 та клубников шоколади савдо мекунад. Конкуренташ аз 50 то 70 тая. Вақте ки мо омӯхтем, сайти конкуренташа даромадем, дар ҳамун соцсетиҳо чӣ хел реклама мекунад, мо ба хулоса омадем ки ҳамун конкуренташ продукташ, сифати продукташ аз ин бародар хеле паст, не ки продажаш зиёд. Барои чӣ? Барои ин ки ҳамун конкуренташ бисёр аксент дар маркетингу дар продажа кардагӣ. Бояд ҳамин бародар ҳамин як мутахассис пайдо кунад ки менеҷер по маркетплейсам и продажам, яъне ҳамун маркетплейс настройков дигараша дуруст кунад. Ин бародар якта маркетолог пайдо кардааст, 30,000 додааст, вале баъд аз реклама запускат кардани ҳамин маркетолог ҳам просмотру ҳам продажаш паст шуда фуромадагӣ. Сабабаш албатта номаълум аст, вале мо гуфтем ки ин маркетологата иваз кун, дигар одам пайдо кун. Вақте ки шумо бизнес мекунед, шумо ҳаддиақал бояд фаҳмиш, яъне маълумотҳои базовии знания дар бораи маркетинг чист, дар бораи продажа чист бояд дошта бошед. Агар надошта бошед, монам хеле пулатон ба ҳаво меравад. Як маркетолог мебиёд, мегӯяд ки ман ҳамаша мекунам, пулатонро мегирад, неки результат нол. Ягон хел шумо доказат карда наметавонед. Хуб, нӯҳум коре ки мо гуфтем, ин бародар то ҳозир ягон хел отчетность надорад, мисли дигар бисёр бародарои худамон. Вай бародар гуфтем ки ба хотире ки кати худа ноутбук гирифта нагарди, Google таблица ҳамун телефонам кади карда мешавад. Google таблица кушод, тамоми даромаду буромаду хариду расходу чизата бояд дар ҳамун таблица бояд нависӣ. Барои анализ оянда ки то аз точка А ба точка Б чӣ хел рафтоси, чӣ камбудиҳо дорӣ, постоянни расходот чӣ хел, переменни расходот чӣ хел, чанд қадр савдо кардӣ, чанд дона савдо кардӣ, аз ин торта чанд қадр савдо шуд, аз ин торта чанд қадар савдо шуд. Ҳамаам бояд бародаро электронӣ бошад, ҳамаам бояд дар таблица бояд бошад. Хуб, даҳум чизе ки мо инро тавсия додем, анализ продукта, новый продукт, яъне бояд ҳамин продукти худаша дар бозор анализ кунад ки ҳамин продукт оё бозоргир ҳаст ё ки нест, талабгораш чӣ хел ҳаст ва дар асоси ҳамин бояд як ассортименти нав, ягон продукти нав разработка кунад ки дар бозор набояд бошад. Хуб, 11-ум пункте ки мо гуфтем, ин создание оргструктури. Оргструктура чӣ маъно дорад? Ҳаст корхона, бигзор алон 3 нафар 4 нафар бошад, не ки бояд ҳар нафар аз ҳамун соҳиби бизнес то ҳамун коргара бояд точно чотка донанд ки кӣ кадом вақт кор мебиёяд, кӣ кадом корро ба ҷо метиҳад, кӣ бояд чӣ гуна натиҷа диҳад, кӣ бояд чанд қадар фурӯшад, кӣ бояд чанд қадар клиент привлекат кунад, кӣ бояд качествои продукт ба нигоҳ кунад. Ҳамина ҳамун коргароба бояд оргструктура, бояд ҳамун структури корхона нависад ки чӣ чиз ба ҷавоб метиҳад. Хуб,
12 пункте ки мо гуфтем, ин пайвисти знания в бизнесе, яъне ҳамун донишу малакату ҳамун таҷрибаи худро дар бизнес зиёд кардан. Албатта инҷа ҳаст маркетинг ва продажа, ин беҳад муҳим барои алалхусус барои бародар Рустам. Барои чӣ? Барои он ки он партнёре надорад ки тамоми ҳамин маркетингу, продажаву, экономику чиза пеш барад, ин фақат производство, яъне истеҳсолотро пеш барад. Ин алон худаш ҳама кори худаш ба ҳамроҳии ҳамсараш мекунад. Ҳамсараш SMM-шик ҳамун видеову чизҳоро снимат карда публикатсия мекунад. Рустам бошад барои хариду производству качество ҳама чизо дар гардани Рустам. Ба ҳамин хотир мо гуфтем ки ту бояд кам-кам дар бораи маркетинг чист, штоби оянда туя фиреб накунанд баъзе маркетологҳо. Ё ки маркетолог результат наметиҳад, ту бояд фаҳме ки барои чӣ результат нашиносад. Дар бораи продажа чист, чӣ гуна бояд продажа зиёд кардан мумкин. Инчунин дар бораи экономика бизнес. Экономика бизнеса инҷа бародаро тамоми ҳамун бизнес процессу бизнес систем ҳамаи чиз дар экономика дохил мешавад. Яъне вақте ки шумо бо бизнес сару кор мекунед, шумо бояд ҳадди ақал маълумот, яъне дониши ҳамун умумӣ дар бораи ин ва ё он структураҳои бизнес бояд дошта бошед. Дар ҳолати надоштани ҳамин гуна донишу фаҳмиш, шумо бисёр шатта мехӯред. Шумо мумкин фиреб карданашон мумкин, шумо муфлис шуданатон мумкин. Ба ҳамин хотир бояд шумо вақтҳои холигӣ китобҳои лозимӣ, бо одамҳои лозимӣ суҳбат кунед. Агар баъзе курсҳое ки дар ҳақиқат результат дода тавонанд, дар ҳақиқат отзифҳои хуб доранд, метавонед баъзе курсҳое ки тааллуқ дорад ба бизнеси шумо харидорӣ кунед ва ҳамун курсҳоро аз худ кунед. Ин буд як таҳлили бизнеси клубника в шоколаде, таҳлили мухтасар. Бобати ин бизнес чӣ гуфта метавонам? Бизнес потенсиалаш беҳад калон. Бизнес ҳамин бародарову хоҳарба сахт маъқул. Бизнес ин дар ҳақиқат фоида дорад. Бизнес ин бизнеси ки сезон надорад. Яъне оянда агар ҳамин чизро дуруст ба роҳ монанд, командаи нағз ҷамъ кунанд, ман боварии комил дорам ки ин бизнесро обороташро миллиону 10 миллиону 50 миллион бароштан мумкин. Ҳама бизнес кардан мумкин. Агар бизнес чӣ хеле ки гуфтам, ҳамун 4 саволи шумо ҷавоб диҳад, боқӣ аз шумо вобастагӣ дорад. Хоб, боқӣ худо нигаҳбони ҳаматон, ҳама барори кор. Албатта лайкро фаромӯш накунед, поделитсия кунед ва баъзе фикру андешаҳое ки худатон доред дар комментария баён кунед. Худоҳафиз.